аввалан саломи худро ба аъзои ҳакамон ва устодони дар ин ҷо ҳузур дошта мерасонам. ман донишҷӯи курси чоруми факултаи филологияи тоҷик ва журналистикаи донишгоҳи давлатии Колоб ба номи Абабуллоҳи Рӯдакӣ мебошам. имрӯз дар ин озмун мехоҳам аз рӯи номинатсияи сеюм хондан ва аз бар намудани адибони муосири тоҷик ширкат варзам. асарҳои аз бар намудаи ман китобҳои мутолиашуда зиёда аз 100 мебошанд ва нисбат ба он ғазалҳоям камтар мебошанд, аз 100 камтар ва дигар навъҳои шеърӣ. аз Садриддин Айнӣ аз мактаби кӯҳна, Одина, Ятим, Аҳмади Девбанд, роман аз Садриддин Айнӣ нахондам. Аз Сотим Улуғзода роман бештар хондам. Романи Навобод, Субҳи ҷавонии мо, боз аз дигар. Баъз аз Ҷалол Икромӣ ман Гунаҳкорамро хондам. Боз ба ғайр аз ин трилог асари сегонаро хондам. ба ғайр аз ин боз ман аз драмаҳои Ато Ҳамдам, драмаҳои Файзулло Ансорӣ, песаҳои Меҳмонбахтӣ ва дигар шоирони муосир. Агар иҷозат бошад, ягон драмаро пешкаш намоям. драма аз Файзулло Ансорӣ, номи драма «Тӯй барпо нашуд». иборат аз ду намоиш. Соҳиб Назиров ном шахсе дар як вазифаи раисӣ буд ва дар хонааш ва як духтар дошту ҳамроҳии ҳамсараш зиндагӣ мекард ва писаре дошт ки аз вай дур буд. Вай дар деҳот зиндагӣ мекард писараш. Яъне ки писараш тарки шаҳр карда, яъне аз падар рӯй гардонда рӯ ба деҳот намуда буд. Ва як рӯз соҳиб Назирӣ худ ба кор меравад ва ҳамсари вай ки муаллима аст дар як мактаб дарс медиҳад. Муаллима дар мактаб аст ва духтараш танҳо дар хона мебошад. Он лаҳза бародари духтар аз дар медарояд бо ҳамроҳии дӯсташ. бародари он аслан Мустафо ном дошт ва бо як дӯсташ аз дар медарояд ва бо ҳамроҳии хоҳараш ҳолпурсӣ карда дар хона меҳмон мешавад ва мегӯяд ки падарам наомада, ман аз ин ҷо мехоҳам равам. байни писару падар як хусумате буд ва онҳо вақте ки падараш мегуфт ки аз деҳот баргарду омада дар шаҳр зиндагӣ кун бо ҳамроҳии мо ва ҳар чӣ ки ман мехоҳам ҳамонро бикун, аммо писар қабул намекард. Мехост ки ҳаёти камбағалона ва оддиро дар деҳотро аз шаҳр авлотар медонист ва инро вай қабул карда буд. ҳамин хел вақте ки писар бо ҳамроҳии дӯсташ ба хона меояд, падараш меояд ва писарашро боз як бори дигар мепурсад ки агар ки пушаймон шуда бошӣ, баргашта бошӣ, биё бо ҳамроҳии мо зиндагӣ кун. хулоса писар қабул намекунад, боз гашта ба ҳамон деҳа меравад. рӯзе аз рӯзҳо мегузарад, духтар ҳаваси ба деҳа рафтан мекунад ва мегӯяд ки ман мехоҳам бори дигар ба ҳамон деҳае ки акоям дар он ҷо зиндагӣ мекунад рафта аз ҳоли вай пурсон шавам ва инчунин дар он ҷо каме бимонам. духтар бештар ба дӯзандагӣ машғул буд, яъне дар ҳамон шаҳр ки як корхонаи дӯзандагӣ буд, дар он ҷо ба дӯзандагӣ инчунин боз одамони дигарро ҳам аз ин касб меомӯзонид. ва вақте ки вай ба деҳот меравад, дар он ҷо бо дӯсти акаш вай риштаи дӯстӣ мебандад ва инчунин бо ҳам унс мегиранд, дар он ҷо зиндагӣ мекунад ва бародараш бошад бо хоҳари ҳамон ки Моҳтоб ном дошт. дар он ҷо ин писаре ки дар он ҷо зиндагӣ мекард Мустафо ном дошт ва хоҳари вай бошад Гулрухсор ном дошт ва Моҳтоб бошад янгаи ҳамин духтар мешуд ва бо ҳамин духтар дӯст буданд. рӯзе аз рӯзҳо падараш ки вақте ки асли масъаларо мефаҳмад, вақти модараш ба хонаи модараш бармегардад, Гулрухсор ба модараш мегӯяд ки ман ҳамин хел меравам бо ҳамроҳи бародарам дар деҳот зиндагӣ мекунам. вақте ки модараш аз ин ҳол хабардор мешавад, ба падараш мефаҳмонад ки дар он ҷо ҳамин хел духтари мо бо ҳамон писаре ки дӯсти бародараш аст бо он унс гирифтааст ва мехоҳад бо вай оиладор шавад ва бародараш бошад бо хоҳари он кас. вақте ки падараш пурсуҷӯ менамояд, мефаҳмад ки он писари худаш, яъне писаре ки аз зани якумаш буд, писари худаш ба ҳисоб меравад ва
духтар бошад аз модари дигар, аз падари дигар аст, яъне зани дар ҷавонияш вай мард як хатое карда буд ки вай дар деҳот зиндагӣ мекард. Вақте ки хонадор мешавад, соҳиби як писар мешавад, вай ҳаёти деҳот ба ҷонаш мезанад ва аз деҳот рӯй мегардонаду ба шаҳр меравад. Вақте ки ба шаҳр меравад, дар шаҳр мехонаду ба кор машғул мешавад, дар он ҷо оиладор мешавад, дигар ёди дӯсту ёрони он ҷо намекунад. Инчунин ҳатто фарзанди худаш ки дар он ҷо буд, бори ҳам аз ҳоли ӯ пурсон намешавад. ҳамин хел вай тамоман аз хотираш писарашро мебарорад. Вақте ки мефаҳмад ки ҳамин хел байни писару духтари худаш ва ҳамин хел боз писари дигараш бо духтари ҳамон зани аввалаш соз гирифтааст, вай вақте ки дар он ҷо дар деҳот онҳо мехоҳанд тӯйро барпо намоянд, монеаи ин тӯй мешавад ин мард ва ин қиссаро ба ҳама мегӯяд. ягон ғазал гӯям. достон аз мумин қаноат. ғазал аз Фарзона. шукри ҳамин нафас ки маро ёд мекунӣ, табрики тоза мақдами миллот мекунӣ, шукри сапедаҳо ки чу мавлои офтоб аз баҳри халқ шаъшаъаи ҷод мекунӣ. бунёди ин ҷаҳон на фақат чор унсур аст, панҷум муҳаббат аст ки бунёд мекунӣ. дил мешавиву аз дили ман нағма мезанӣ, ҷон мешавиву ҷони маро шод мекунӣ. хуш бош эй навиди муборак ки бар дилам, бо номи ишқ навбанав имдод мекунӣ. ягон ҳикоя аз ягон шоир накунам, аз ягон нависанда. рубои аз лоиқ. ӯ кист ки ҷавон асту ҷавонӣ накунад, бо ҳусни ҷавони худ дилситоӣ накунад. он кас ки зи хушиҳои ҷавонӣ дур аст, беҳ аз он бовад ки зиндагонӣ накунад. дубайти рубои. мумин қаноат. мавҷҳои Днепр. мавҷро оё ба саҳро дидаӣ, шарфаи онро магар бишнидаӣ, дидаи уқёнуси беобро, мавҷҳои хушки нилтобро. ман чунин баҳри аҷибро дидаам, дар сари ҳар мавҷ дил варзидаам. буд ин баҳри кабуди беканор, дар канори украини номдор. мавҷи қулзум мавҷи гандум буд он, ризқи мардум нони мардум буд он. мешиносам бӯи он, бӯи дерин, бӯи ширин, бӯи нон. ҳаст дар ёдам ки ногаҳ ҷанг шуд, роҳи ин мавҷи саховат банд шуд. ном баробар шуд ба ҷони одамӣ, рафт лаззат аз даҳони одамӣ. ай асаром ҳастам алима.